чеҳраҳои мондагор. зардушт паёнбари оини ростин. Ричард Фрей нисбат ба солшумории суннатӣ ки ҳудуди соли 600 то милодро даврони зиндагии вахшури ориёӣ мешуморад, асри 10 то милодро санаи воқеитар медонад. Артур Кристенсен дар бораи ин масъала чунин менависад: кеши зардуштӣ пеш аз муҳоҷирати бузурги қабоили ориёӣ дар миёни қабоили эронӣ мунташир шуда буд ва модҳо ва порсиён ҳангоме ки дар нимаи аввали қарни нуҳуми қабл аз милод ё диртар шурӯъ ба ҳаракат ба тарафи мамолики ғарбӣ карданд, ин кешро ба худ оварда буданд. лекин баъдҳо дар натиҷаи ҷудо гардидани ақвоми шарқӣ ва ғарбии ориёӣ оини зардуштӣ ба суратҳои мухталифе дар ин минтақа такомул ёфт. агар ҳақиқати амр ҳамин бошад, бисёр душвор аст ки аҳди зардуштро замони муаххир аз 1000 соли пеш аз мелоди масеҳ донист. чунин овардани ҳамаи фикру мулоҳизаҳо аз имкони мо берун аст. ба асарҳое ки фақат дар солҳои охир ба чоп расидаанд иктифо мекунем. масалан, авестошиноси маъруфи рус Соколов дар муқаддимаи китоби авесто дар тарҷумаҳои русӣ соли 1861-1996 ақидаҳои гуногунро ҷамъбаст карда, ҷонибдори он аст ки зардушт дар давраи пеш аз империяи ҳақоманишӣ 551-330 то милод зиндагӣ кардааст. Кляшторни ва Султонов даврони зиндагӣ ва фаъолияти паёнбари ориёиро охири ҳазораи 2 ва ибтидои ҳазораи 1 то милод ҳисоб мекунанд. донишманди дигари рус Стеблин Каменский низ андешаи баъзе муҳаққиқони ғарбро дар бораи афсонавӣ будани шахсияти зардушт комилан рад карда, даврони зиндагии ӯро ҳудуди охири ҳазораи 2 ва аввали ҳазораи 1 то милод зикр мекунад. Крюкова санаи Стеблин Каменскийро тарафдорӣ карда, маҳалли хуруҷи зардуштро доманакӯҳои Осиёи марказӣ аз ҷануби Урал то кӯҳҳои Саяну Алтой ба шумули доманаи кӯҳҳои Тионшон, Помир, Алтай ва Ҳиндукуш муайян мекунад. дар ин бобат ибтикору ташаббуси донишмандони эронӣ низ қобили ёдоварӣ аст. устод Иброҳим Пуридовуд ақидаи ҳамаи муаррихон ва файласуфони юнони қадим ва румро ки дар ин мавзӯъ ибрози назар карданд, ҷамъоварӣ ва таҳлил намуда, дар охир аз ақидаи муаррихи юнонӣ ки даврони зиндагии паёнбари ориёиро садаи 11 то милод медонад, ҷонибдорӣ кардааст. муҳаққиқи дигари эронӣ Забиҳи Беҳрӯз менависад: зардушт дар соле ки Кайгуштосп ба тахт нишаста буд, мутаваллид шудааст. дақиқӣ дар шоҳнома таърихи ҷулуси Гуштоспро бо ин байт додааст: ҳами тофт бар ҷаҳон яксара, зурди биҳишт офтоб аз бара. бинобар ин байт ду таърих барои мелоди зардушт ба даст меояд. яке соли 260 то милод ва дигаре соли 1767 то милод. маълум аст ки соли 260 то милод ба аҳди зардушт тавофуқ надорад. Забиҳи Беҳрӯз дар натиҷаи таҳлили солшумориҳои бостонии Эроншаҳр, форсии қадими динӣ, яздигурдӣ, пешдодӣ ва баҳизакӣ аз се тариқ соли таваллуди зардуштро соли 1767 то милод хулоса кардааст ки ба овардани яке аз онҳо иктифо намудем. муҳаққиқони дигари эронӣ Жолаи Омӯзгор ва Аҳмади Тафаззулӣ даврони ҳаёт ва фаъолияти вахшури бостониро миёни садаҳои 1200 то 1000 то милод ҳисоб мекунанд. ҷалолиддини Оштиёнӣ пас аз таҷзияю таҳлилу муқоисаи сарчашмаҳои Ведоӣ ва Авесто ба чунин натиҷа расидааст ки Готҳо ва Ригведа ҳамзамон тадвин гардида таърихи зуҳури Зардушт
дар асрҳои 18 ва 19 то милод сурат гирифтааст. ақидаҳо дар бораи зодгоҳи Зардушт чунин аст ки овардани ҳамаи онҳо аз ҳудуди имкони мо хориҷ аст. ба сабаби жарфияти замон, даврони бисёр дури зиндагии Зардушт, мавҷуд набудани далелҳои мӯътамаду боварибахш дар Авесто ва санадҳои катибии дигар, муҳаққиқон маҷбур буданд аксаран аз ишораҳои алоҳида, нишонаҳои ҷудогона ва далелҳои ночизу номӯътамад хулосаҳои бузург дарёфт намоянд. дар баробари ин норасоии дигаре низ вуҷуд дорад ки он хулосабарориҳои ҷиддӣ танҳо дар асоси бозёфтҳои бостоншиносӣ мебошад. муаррих ва бостоншиноси маъруфи рус Массон ки асарҳои илмӣ ва бозёфтҳои бостоншиносии ӯ дар бораи таърихи Осиёи Марказӣ қобили қабули тамоми донишмандони ҷаҳон қарор гирифтааст, дар ин бора менависад: воқеан бояд дар назар дошт ки баҳсҳои бостоншиносӣ дар муқоиса бо ҳуҷҷатҳои катбӣ одатан ба хотири нигоҳдорӣ ва интиқоли маълумот ихтисос дода намешуданд. онҳо фақат натиҷа ё ҳамсафари ин ё он ҷараёнҳое буданд ки дар ҷомеаҳои бостонӣ ба вуҷуд омада, пеш аз ҳама ҷараёнҳои културогенезро инъикос мекарданд. аз ин рӯ истифодаи маводи бостоншиносӣ дар азнавсозии манзараи таърихӣ эҳтиёти фаровонро тақозо мекунад. чунин муносибатҳои якҷониба боис гардидааст ки ҳудуди ватани Зардушт аз соҳили баҳри Миёназамин қариб тамоми Осиёро фаро гирифта то ҳудуди Евроазия муайян шавад. бахсус муаррихони асри миёна ки таҳти таъсири таърифоти даврони Сосонӣ қарор гирифта буданд, дар ин бобат маълумоти гуногун доданд. масалан Табарӣ, Ибн ал-Асир, Мирхонд чунин навиштаанд ки ӯ аз аҳли Фаластин буда, фаъолияти мазҳабии ӯ дар қаламрави Озарбойҷони муосир сипарӣ шудааст. Муҳаммади Шаҳристонӣ дар асараш Ал-Милал ва Ниҳал падари Зардушт Пурушасбро аз аҳолии Озарбойҷон ва модараш Дуғдуяро аз мардуми Рай медонад. муаллифони Низомуттаворих ва Нафоисулфунун вайро аз Хуросон ҳисоб карда чунин мешуморанд ки Гуштосп дар ин ҷо ба ӯ гаравидааст. ибни Хурдодбеҳ, Балозурӣ, Ибн ал-Фақеҳ, Масъудӣ, Ҳамзаи Исфаҳонӣ, Яқут ва Қазвинӣ маҳалли валодати ӯро Урумияи Озарбойҷон гуфтанд. китоби Паҳлавии шаҳристонҳои Эрон ӯро аз Рай гуфтааст. зоҳиран муаллифони он ба яснои 19 банди 18 такя карданд, зеро ки дар он шаҳри Рай бо истилоҳи Раггаи Зардушт ёд шудааст. чеҳраҳои мондагор.